Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. Имрӯз саҳар каси рафтам, харид кардам. Сеткаҳома бинен. Адахона я занаки тоҷик кӯдакоро нигоҳ дорам. Хулоса, якта прикол шумо да ман нақл кунам. Настоящий прикол. Мустафо кадагиай. Дар хона шидагием. Рӯзи гузашта буд, намедонам. 2 рӯз пеш буд, хулоса, 2 рӯз пеш. Дар хона шидагием. Дар тақ-тақ мешава. Дайда када меома, ку дара ай глазок мебинем, ки я мардак. Хай, дара ҳуй мекунам, мега ки теск, теск, мега, идёмте, мега, вашу машину разбили, мега. Не ки инами инаҳози мошини ма дар инҷа парковка кардагим, инҷа детский вея. Овози тупа диде? Инами тупа мезананд, меоянд, дар болои мошин мезананд, баъд сигнализатсияш гирён мешавад. Сигнализатсиям, хулоса, гирён шид як бор. Гуфтам ки хай, бо гудако туп задиянда, гуфта, аҳамият надодум, кори худам кати гаштан гирифтам. Ана давида када ку мебурам, мегум ки вай, кто разбил, мега, я бача, мега, об баклажкаи об партоф, мега, дар мошинат. Аку бо моям хел саросимак, сарам вайрон шуда, ки иё моро чашми дидан надоранд. Бема давида када бурам ку иҷа отвечать куна қати кори кадагиш. Ба ура мегум, пожалуйста, мегум, ти, мега, мегумш, помогай мне, пожалуйста, мегум, помоги мне найти, мегум, этого мальчика. Хорошо, хорошо, мега. Миём, ду занаку ду мардаки ни якум этажа зиндагӣ мекунанд, дар ин пеш подъезд истодагиан. Акума давида када мебурам. Под гармай, ай болои киртам курка пӯшидам, киртаи хонапӯшакам чани зонума, ай болош курка пӯшидам, биромадам. Ҳаво гармай, ман кати курка биромадам. Хулоса, медавам, меом, мебинем, инаҳа и дар видео қа маълум нестай, чен чормағза пачақ шудагиай болои мошин, баъд краскашам паридай. И бачаҳои ма сари ва пистолети овшапакшон харидаги будем. Ҳе, я рӯзо ҳамун рӯз, намедонам, мо ҳамия бозӣ кунем. Бо Мустафо рафта, арсикола 1,5 литрара ҳамаша рехтаю об гирифтае, ки мо хона наёем, дамадамо дар бера заправлять кунему бозӣ кунем. Биромадаю, намедонам, ай сеюм этаж, ай чорум этаж, на балкон, ай мобайн балкон об пишияй. Через балкон подъезд медрои, я дараш лестница, дараш ҷои лифта. Ай ҳамун ҷо бозӣ кадай, гизала шудай, ҳамҷо баклажкаи партофтай, омадай, дар болои мошини ма задай. Хулоса, ака, ҷои қизиқиша ака уже қизиқ намешава. Истодагиам, ӯ бача мега ки вот, вот, вот эти мальчики, мега, идут. Бо ма мегум, кто? Вот салатовый майка Муҳаммадай. Мегум ки это мой сын. Нет, нет, мега, бо чёрный майка, чёрный майкаш Мустафоя. Мегум ки это тоже мой сын. Вот это да, меган. О, ай хандара сус мешаванд. Ака бо ма серьёзно қапидам, хандам гирифтай. Омадан ҳардуш, гунаҳгор медонанд, ки кора кардагиям. Омадан, мегум ки ҳа, почему мою машину разбили, кто будет за это заплатить? Ино, тамошобино, рубл ихалия намефаҳманд, фақат 1 миллион меган да гудакои ма. Ба ва кто будет заплатить, гӯём. Мустафо мега: мама, можно мы по уборке тебе помогаем, будем расчет? Гуфтум: нет, уборку я сама делаю, мне деньги надо. Ки а сколько надо, мегам Мустафо. Мегум: 1 миллион. Вот 1 миллион ущерб, мегум, кто будет заплатить? Мега: я сегодня пойду зарабатывать, тебе отдам. Гуфтум: где будешь зарабатывать, ты несовершеннолетний, мегум, тура нигде не, на работу не возьмет. Гуфтум ки за это будет Муҳаммад оплатить. Гуфтум, я не буду, гуфтум, репетитор нанимать. Вот пойдешь, гуфтум, азбуку научишь братику. Хулоса, рафтан, рӯзи дроз ау беу гедеу ё уже када шиштан дар хона. Ҳамун рӯз неким, агар то ҳозир ҳамун ба ёду мераса, ханда мегирада. Тамошобинони азиз, имрӯз тасмим гирифтем, ки як самбуса кунам. Чанд қашид, рости гап, самбуса накардам. Дар хона крахмал буд, намедонам, наёфтум, лекин дар вақте ки тунук мекунӣ, крахмала қати орд якҷоя кунӣ, бо қабатҳош хушрӯи бад намоён мешаванд. Ба чанд қашид ман дига, ай бигем ки рӯғани яхи говӣ истифода намекунам. Ҳами рӯғани хазари худмон барин мефурӯшанд ҳами магазинҳои Магнит, ай ҳамиё истифода мебарам. Беҳад самбусаҳои Варақини хушрӯ мебиёяд. Хеле бо дар давоми видео результатша мебинед. Сета зволаи майдача гирифтам. Достаточно, оила калон нест. Макарон, шӯрбо кардагиам, кӯдаком нағз мебинанд. Самусара просто мехе кардам. Кӯдакои Россия ҳамашон як хеланд: яташ фарша мехӯра, яташ фарша намехӯра, самбуса чоқакоша мехӯра. Инам хали. Хулоса, тамошобинони азиз, боз ҳам миннатдории ма ба ҳамаи шумо мерасонам барои поддержка, барои суханотон. Бениҳоят суханҳои хуб менависен. Ҳазор раҳмати Аллоҳ. Худованд ҳар куҷое ки ҳастен, шуморам нигаҳбон бошад, шуморам ба ҳама орзуҳои дилтон бирасона, шуморам независим мекуна, шуморам занҳои дӯстмедоштаи шавҳар куна. Хушбахт бошен. Илоҳинам, ҳар куҷое ки ҳастен, Худованд аз назари чашми шумоя дур магардона. Баъд, тамошобинони азиз, имрӯз якум рӯзи каталоги моҳай. Рӯзи гузашта каталоги мо тамом шуд, имрӯз якум рӯзи каталогай барои шахсоне, ки нав регистрация мешаванд дар компанияи Фаберлик. Ана ҳами кондитсионер ва якта полотенца на выбор, шаш намуд цвет дора. Следующий каталог аллакай шумо бепул аз компанияи Фаберлик мегирен. Албатта, аввал закази шумо бояд 1500 рубл бошад. Следующий каталог шумо подаркатона мегирен, сразу намегирен. Ана баъд бисёри духтарако боз ҳам намефаҳманд, дар комментария менависанд: «Сайда, мо чӣ кор кунем? Модам кора фаҳмон». Фақат дар Ватсап нависед, духтаракои азизи меҳрубон. Обязательно ма ответ метиҳем, ҷавоб метиҳем ҳаматонда. Як хеле духтаро бо нависиянд, ки э, дурӯғ мегӣ, як ҳафта шид, навистем, ҷавоб наметиҳӣ. Апау хоҳарони азиз, шумо 68 000 нафарен. Кстати, 68 000 нафар шудем, ҳазор раҳмати калон. Обязательно оли як торти 68 000 мепазам. Ана шумо 68 000 нафарен, ман худам тоқаем. Обязательно шумо бинен, ки ҳамин як рӯз ки гузашт, барое ки дар телефони ман ҳар як секунд СМС мебиёяд, як аломати саволро икунед, ман обязательно ҷавоб метиҳам. Дар кор нест дили мара хафа кардан, ё ки ман кӯшиш мекунам, ки дили шуморо хафа накунам, ҳар чанде ки суханҳои қабеҳ менависен. Рӯзи гузашта як зана голосовой рӯй кардайма: «Э, мега, рӯта сиёҳ мекунӣ, изо намекашӣ, як занак дар пеши мошин сурат гирифтай, бо дуоҳои бад мекунам». Лекин дар ҳақиқат ман хандидам, тамоман хафа нашидам. Мефаҳмам, барое ки занҳое ки, мақсад, дар азобанд, хеле рӯзоро мечтать мекунанд, мефаҳмамшона, ягон грамм хафа шудагӣ нестам. Хулоса, дар Ватсап бинависед ё ки аломате ки савол рӯй кунед, ман обязательно ҳами бинам аломати савол, мегӯм, ки аломати савол аст, сразу мегӯм, ки кадоми срочно ҳай, бе сразу ҷавоб диҳам. Лекин кӯшиш мекунам, ки саволҳо беҷавоб намонад. Баъд аз фурсат истифода бурда, тамоми он духтаракоем, ки званияҳои нав гирифтанд, ҳамаи шуморо табрик мекунам. Духтарои азизи меҳрубон, ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. Алҳамдулиллоҳ, шукронаи Худованди меҳрубон, ки шумо маро интихоб кардед, ҳамроҳи мо кор мекунед. Миннатдории хидмат ба ҳар якии шумо мерасонам. Духтарои азизи меҳрубон, Худо илоҳинам дар каталоги нав боз ҳам ба званияҳои баланд бурда. Ина, тамошобино, самбусои хушрӯаки ма тайёр шудам. Ҷӯшан, ҳоли камтар хунук шаванд. Чиқа резонак омадагиан, маълума, қабат ба қабат ҳуй шида, аҷоиб шида. Ебни, машолло, красота шида, красота. Аиҷа, тамошобино, ма заказ ай интернет-магазини Тики Текс кардагӣ будам. Якчандта платья дар кор буд, ман ба наздикӣ сафар дорум ба Москва. Якчандта платья дар кор буд. Ма, рости гап, стильная одежда гуфтан, акма намешава. Вақти воя стильная одежда мегӯянд, куртаи тоҷикӣ пӯшӣ, лекин куҷое ки ҳози конференсия, куҷое ки равем, куртаи тоҷикӣ худро намепӯшам, мерам. Иҷа мо школа развития мерем, мактабхонӣ мерем, да, мактабхонӣ мерем. Барои ҳамин бояд ки ягон намуд, хай, типа стильная одежда гирем. Хай, кӯшиш кардам, чанд намуд заказ кардам. Заказ не ки беҳад расид. Ранги ҳами интернет-магазини Любимый Василёк беҳад осона. Ина, тамошобино, распаковкара ҳуй кардем. Либосҳои Тики Текс, аҷоибот интернет-магазина, вообще супер магазин. Доставкаш сразу мебиёяд. Ӯ рӯзак мами 3 рӯз пеш заказ кардагӣ будем, сразу бигем, ки заказ омад. Аҷоибот, аҷоибот чизое заказ кардагӣ ман. Иншолло, ҳамаша пӯшида да тана нишон метиҳам. Фақат барои хидмат заказ кардагим, тамошобино, бовар мекунем, фақат барои хидмат. И чӣ боша, ҳуй мекунам. Ҳар яктаи ҳами либосура и кардигана ҳоли ман пӯшамшона, чӣ қадар тана хушрӯ меиста. Суратша ҳоли скрин мекунам, дар параки экран мемонам, бинеда чӣ кардигани хушрӯвай. Айтои ози ва ҳаво гарм шаге, бо барои хай фигураи зана сура оно сад паплин мепӯши, фигура маълумай. Ай болои киртатам хе мепӯши, аҷоибот модный. Ҳоли ма датанам пӯшум, бо аҷоибот шумо да нишон метиҳам. Так, ва иҷа ман фартук заказ кардам барои кухни. Ҳоли ирам я бор датанам кунам, бине шумо чӣ хушрӯвай, мошолло. Ҳай, ина барои фартукша, сурати фартука мемонам, бинеда чӣ хушрӯвай. Қати бигем дастак, ина якш комплект, ина аҷоибот фасон. Так, и якта майкаву трусикча барои Фотимара заказ кардам. Ҳар якташа бинед, чӣ қадар упаковка, чӣ хушрӯ, надёжный, тоза, фасон. Дар ҳақиқат хуначики чашмора дар ҳаққаш ия бини, чӣ хушрӯакай, красавица, просто красавица, размере Фотимашка. Так, и инаи киртора, платьёра барои худам заказ кардагим. Рости гап, хеле платьё ман надоштум, фақат ами киртаи поплин, киртаи поплин дорум. Ягом инами конференсия, ягом ҷоам хелио мешавад, ман мехоҳам, ки ам хели платьяҳо пӯшида равам. Аз ман пӯшум дар танаи ман, шумо бинен ира чиқа хушрӯвай, дарози, фасони, модный, аҷоиботай, беҳад хушрӯ. Так, инаш сафедаш, сафедаш. Иша намуд материалаш хеле, чӣ хеле бугом, ранги киртои сафед аст ку, тунукам нестаю, ғавсам нестай. Нида чӣ хушрӯвай качестваш. Ина қати ягон брюки клёшу перчатки гуфтум мепӯшум дар ягон мероприятие, ягон чи шава. Ай болош кардигани дароз, сатри сафед кати, конечно. Ҳоли ман мепӯшум, форма мекунам, шумо бинем да. И якай нехали куркаи лёгенький заказ кардам. Иногда шабона қати гудако мебуроем прогулка, всё равно шабона хунукай, и ягон чи мефурата, пӯши ки хунук нахӯрӣ. Ҳоли ирам да танам мепӯшум, баъд шумо бинем да танаи ман. И баъд дар охир ята носки заказ карда будам, мошолло. Ина, тамошобино, киртаи тиктекс, кирта хеле достаточно кушода, ки хушрӯвай, фигура наметова, кирта кушодакай. Брук мегем, брук ай Тоҷикистон гирифтагӣ будам, и кардигана ай Москва гирифтагӣ будам. Типа деловой стил да, ягон конференсия, ягон ҷо мерай, инами хушрӯ нестай. Мақсад, ҳама ҷош ни хебести, хиёл мекунӣ, ки кати юбка пӯшидагӣ. Беҳад кушода, фигураи почарам наметова, ҳама ҷош достаточно. Чӣ хушрӯакай, бо пеш блёск дора, хушрӯаки, фасонак, пешаки кирта. Тиха, Фатимаҷон. Ина, тамошобино, инаи киртарам ай тиктексай. Инаи ҷа кишта замок дора, ина бинед, чӣ хушрӯвай. Кардиганам айму магазинай, айму интернет магазин киста дора. Хулоса, ира хай, ҳозир ман ҳамин бруки сафеда танам буд, ҳамин каси пӯшидум. Хай, бо чизе ки шумо мехоҳед, ба ҳавай мепӯшем. Кстати, ихелам беҳад стильный, модный, хушрӯ тофтестай, хушрӯвай кардиганшам. Ино ҳамашон отдельно, кардиган отдельно, платьяш отдельно. Ссылкаҳош ҳамаш дар якум комментария закрепить карда мешавад. И пешаки кирташ бо ини хеле полоскча дора. Ҷамахма мода кадестам, ҳама чира пӯшида пӯшида, ҳама ҷо при либос. Чӣ хелай, тамошобино? Баъд, тамошобино, инаира гирифтам. И чӣ хе бугум, на жемпирай, на куркаҳай, хеле махирони мулоимаки. Ғавсакай не, бегаҳ мегаҳ берун борон мешавад, замок дора, замок кати маҳкам мекунӣ. Хушракай да, гармак мегирад. Ҳамин берун мери, хунук бихӯри, уже неприятнее. Я мепӯши, хе гармак мегарди, типа ранги одеяли махировни, гармакаки нежный якай. Уже мепӯши по-домашнему. Капюшон дора ина. Чӣ хелай? Метонен заказ кунен, тамошобино. Ҳама размероша доранд, чанд намуд расцветка доранд. Ман ҳамеша интихоб кардам. Кстати, и цветша бош, авҳарам интихоб кард.